салом дӯстон, дар ҷаҳони футболе ҳамеша рӯйдодҳои нодир ва хос вуҷуд доранд ва имсол ҳам истисно нашуд. дирӯз дар натиҷаи овоздиҳӣ маросими ҷоизасупории тӯпи тиллоӣ ба беҳтарин футболбози мавсими гузашта доир шуд. тӯпи тиллоӣ барои соли 2024 ба нимҳимоятгари Манчестер Сити ва тими миллии Испания Родри дода шуд. бисёр мухлисони футбол умед доштанд ки ин ҷоизаро ҳамлагари бразилӣ Винисиус соҳиб мешавад, аммо маҳз Родри нишони муваффақият бо бартарии аълои худ гардид. дар мавсими 2023-2024 Родри чемпионати Англия, чемпионати ҷаҳони dastavӣ ва суперҷоми УЕФА-ро бо Манчестер Сити ва инчунин чемпионати Аврупоро бо мунтахаби Испания ғалаба кард. маҳорат ва заҳмати Родри на танҳо ба ӯ имкон дод ки ба як бозингари муҳими дастааш табдил ёбад, балки дар майдонҳои байналмилалӣ низ худро нишон диҳад ки дар он ҷо ҳам беҳтарин бозингари Евро 2024 дониста шуд. пас аз соҳиб шудани тӯпи тиллоӣ Родри гуфт ки ман ҳеҷ гоҳ гумон намекардам ки чунин мукофоти баланди инфиродиро соҳиб мешавам. ин на танҳо ғалабаи ман, балки ғалабаи тамоми даста, мураббӣ ва албатта мухлисони ман мебошад. мо бо ҳам як коре анҷом додем ва ин мукофот тамоми кӯшишҳои моро нишон медиҳад. имрӯз мо ба реаксияи дигар бозингарону мураббиёни номдор оиди натиҷагирии овоздиҳӣ менигарем. ҳатман обуна шуда то охир моро ҳамроҳ бошед. футбол бештар аз як варзиш, эҳсосот, рақобат, қаҳрамонӣ ва шодии мухлисон. тамошои ҳама мусобиқаҳои бонуфузи футболиро бо хизматрасониҳои ширкати 1x боз ҳам ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале муҳимтар аз ҳама бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Родри исбот кард ки вай на танҳо як бозингар, балки як лидери ҳақиқист. ҳунари ӯ дар Евро ва мусобиқаҳои dastavӣ фарқкунанда буд ва ин мукофотро сазовор аст ва бо маҳорати худ моро шод хоҳад кард. мавсим барои мо сермаҳсул гузашт. ман ҳамеша барои натиҷаҳои дастаам ҳама қувваро сарф мекардам. дар овоздиҳӣ аз Родри ақиб мондам. ман лозим шавад аз ин дида 10 маротиба натиҷаи баландтарро нишон медиҳам. онҳо барои ин омода нестанд. ман ҳамеша бозингаронеро эҳтиром мекардам ки дар бозиҳои муҳим намоён мешаванд. Родри ҳам дар дастааш ва ҳам дар мунтахаби Испания ин чизро исбот кард. ман ӯро бо ин ғалабаи сазовор табрик мекунам. Родри ин бозингарест ки метавонад равиши бозиро тағйир диҳад. усули Родри дар маркази майдон ӯро беназир мегардонад. ман барои ӯ ва дастааш хело шодам. коре ки Родри дар тӯли мавсим анҷом дод таъсирбахш аст. вай барои мо дар Манчестер Сити як бозингари муҳим гардид ва исбот кард ки мукофотҳои баландро танҳо бо заҳмат барои натиҷа ба даст овардан мумкин аст. ман аз бозии Родри ҳайратзада шудам. вай бозингари калидӣ дар Евро ва Лигаи Чемпионҳо буд. ин мукофот натиҷаи заҳматҳои ӯ ва мухлисонаш аст. ман ӯро бо ин муваффақияти сазовор табрик мекунам. ҳамин тариқ тӯпи тиллоӣ барои Родри ин на танҳо баҳои таланти ӯ, балки намунаи равшанест ки муваффақият ба онҳое меояд ки ба дастаи худ эътиқод доранд ва омодаанд барои натиҷа кор кунанд. шумо оиди натиҷагирии овоздиҳӣ чӣ фикр доред? ҳатман дар ин бора дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. то боздид дӯстон.